ҳафтаи гузашта дар театри тамошобини навраси шаҳри хуҷанд нахуст намоишеро бо номи мурғобичаи безеб аз рӯи асари нависандаи даниягӣ Ҳанс Христиан Андерсен ба саҳна гузоштанд. вале ба фарқ аз намоишномаҳои қаблӣ нақшофарон ҳунармандони касбӣ набуданд, балки онро наврасони имконияташон маҳдуд иҷро карданд. аксари онҳо ба гурӯҳи маъюбон дохил мешаванд ва созмони тавонмандии рангинкамон ташаббускори ин лоиҳа буд. ин кӯдакон дар аввал ҳайрон буданд ки чӣ гуна мешуда бошад ин намоиши мо ва барои он ки на актёр чӣ буданашро медонистанд ва чӣ хел қадам задан дар саҳнаро медонистанд, ҳатто сухангӯиё наметонистанд. баъзеҳошон гӯянд ки як сарвиноз дорем буд ки вақте ки ман суҳбат мекардам умуман ҳамроҳи ман саволу ҷавобам намекард, суҳбати дурустам намекард, яъне ки барои гап задан ҳамроҳи ман ва пеши дигар дӯстона шарм медошт. ва имрӯз саҳна баромада истодааст ва сухан ба тамоми ҳама аз болои саҳна мегӯяд. нақши марказиро сарвинози 17-сола бозидааст ки дар 8-солагиаш аз таъсири барқ ду дастонаш аз оринҷ поён сӯхтаву пизишкон онро буридаанд. бештари ин маъюбон дар гузашта ба бемориҳои шадиди фалаҷи мағзӣ гирифтор шудаанд. ман имрӯз мақсад доштам ки барои дигарон фаҳмад ки што ҳама майд ва одамҳо яхела дигар хелҳо нестанд. ҳамаи яхела ҳеҷ кас майд не, ҳеҷ кас ва слабӣ не, ҳама якте. ин саҳнаро тӯли 6 моҳ омода карда ва модарони бархе аз ин маъюбон низ нақши модари онҳоро дар намоишнома ҳамроҳ бозидаанд. дар аввал ба мо бисёр мушкилӣ буд. баъди омӯзонидани муаллим мо бисёр худо моро хушбахт карда дар ин лоиҳа омодагӣ дида худо моро нағз кардем. тамошобини нахустнамоиши мурғобичаи безеб ҳунармандони касбӣ низ буданд ва баҳои баланд гузоштанд. қариб як калла аз ҳунармандони дипломдоре ки дар театрҳо кор мекунанд як калла боло нақшҳоашонро иҷро карданд. ту мурғоби безеб нести, зеботарин мурғоби, зеботарин духтари дунё ҳастӣ. дар тақдими ту фарзанди азизам, ҳамаи шумо зебо ҳастед. мазмуни асар низ шабеҳи ҳаёти ин наврасон ва сӯжаи мухтасари он чунин аст. қисса дар бораи як чӯҷаи мурғи марҷон меравад ки иштибоҳан мурғобе дар қатори дигар тухмҳояш зер кардааст ва чӯҷача таваллуд шудааст. аз рӯзи таваллуд ба ҷомеаи мурғобичаҳо барояш ҷой намемонад. таҳқир ва танқидҳо сабаб мегардад ки хонаро тарк кунад ва аз модараш ҷудо гардад. дар роҳ бо гурба ва гург рӯбарӯ шуда қариб луқмаи онҳо мешавад. дар ниҳоят кӯҳҳои сафед ва зеборо мебинаду бо онҳо парвоз карданро меомӯзад. дар охир аҳли паррандаҳои ҳавлӣ ки мурғобичаҳои безебро таҳқир мекарданд аз ӯ бахшиш мепурсанд. ана ин асои ман, ана берун ва аробачаи маъюбӣ дорам. ногуфта намонад ман маъюби гурӯҳи якум. онҳое ки имрӯз ман омадам дидам инҷо ки ман аробачаҳо монда даромадам ва ин чорабине ман агар такрар накунам даҳҳо маротиба гузарондам ва ман ба шумо офарин мехонам ва онҳое ки дар ин ҷода бо сабру тоқат кор мекунанд. баъзе аз ширкаткунандагон дар бардошт аз муҳтавои намоишнома гуфтанд ки дар ҷомеаи муосир кӯдакони имконияти маҳдуд дошта бештар таҳқир мешаванд ва ба ҷомеаи солим барои ворид шудан имконият надоранд. ҷомеа барои ин қабил кӯдакон қолабҳо сохтааст. асл асосияш як мафҳум аст, мафҳуми эмпатия мегӯем. мафҳуми эмпатия ҳамдардӣ карда тавонистам ҳамин қадар ба тамошобинон таъсир расонда, ҳамин ҳамдардӣ ҳар яке моро имрӯз бедор карда тавонист. ҳамин эмоцияе ки имрӯз дар мо пайдо шуд, ашкҳои ҳам хурсандӣ буд ва ҳам ғам буд, аз мо ашкҳо пайдо шуд, ҳамаш ин таъсир маҳрум эмпатия мо ҳамдардӣ мо буд. дар оянда ин наврасон ҳамроҳи коргардон ният доранд ки ин саҳнаи худро дар мактабҳо ва дар ҳузури тамошобинони ҷисман солим ба намоиш гузоранд. зеро тавассути он мехоҳанд паём расонанд ки кӯдакони имконияташон маҳдуд бояд аз ҳеҷ орзуҳои худ даст накашанд ва ба пеш раванд.
در تاجیکستان حدود 150,000 نفر را همچون معیوب و یا شخصان امکاناتشان محدود ثبت کرده‌اند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.